ассалому алайкум дӯстони азиз, умед дорам ҳамаи шумо хуб ҳастед, сиҳат ҳастед ва бо дили шод анамихе видеои имрӯзаи моро тамошо карда истодаед. оғоз мешавад видеои мо дар бораи анами ламиражои новинка корейски беҳад глои нави хушрӯ омадай. хостум барои шумо нишон диҳам махсус анами се ранг анами гул аҷоиб хушрӯ аз наздик бо мебинӣ. тамоман фасонай худаш ламиражи корейски сабукакай, мисол ғафс нест, сабукай. нархи ино 160 сомон бо сангои майдаи дизайнерски. ина марҳамат, агар дар кор бошад нависед, рақамома ман мемонам дар рӯи экран ватсапа. шумо нависед дар ватсап ё ин ки голос равон кунед, албатта ман ҷавоб медиҳам, мефаҳмонам. анами гулоям ҳамаш новинкаяй. рости чанд вақт буд ламиражои евростил нишон медодем, баъд менавистанд ки гулдорам нишон тиед гуфта. барои ҳаваи ҳам бори навда ки ламиражои гулдор омадай, хостум барои шумо пешниҳод кунам. ина иша бинед, заминуш сиёҳай, гулои ҷудогона дора, аҷоиб хушрӯ метова. ҳаст инчунин анаи намудо. ҳамино ҳамашон 3 метршон 160 сомонияй. ин видеора ман аз корвон тарафи пажарка нулевой дарвоза якум ряд ба навор гирифтагиям. шумо мисол агар хоҳиш дошта бошед, метавонед омада бо аз наздик хитон бинед материалора. ира бинед ки хушрӯ янами ду ранг омадай. ҳами гул иам хушрӯ. ҳами видеое ки ҳозир аст дар бораи ламиражо ҳамаш новинкаан. ламиражо ҳамаш бори нав, нархошон 160 сомон 3 метрш, санги дизайнерски. агар дар кор бошад дӯстони азиз, бори дигар такрор мекунам ки дар ватсап нависед ё ин ки голос равон кунед. мо доставка дорем ба русия. мебинед сангошона чои хушрӯ задагиян. ина инош ваян евростилан, гулошон евростилай ҳаст. инчунин аз анаи намуд, заминошон сиёҳ хушрӯ омадагияй. баъд ҳаст аз анаи сурх. иам гули новинкаяй. ҳам нигина доранд, ҳам ҳами гуло ҳамашон гирдошон блеск дора. метавонед ки хитон намхе интихоб кунед кадомеш ки дар кор бошад. хулоса дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо.